ассалому алайкум ба кулли ҳамватанони азиз, ассалому алайкум ба кулли мардуми ғариб. Бародарони ҷон, догӯи он ҳастем ки сарбаланду тансиҳат ҳастед. дӯстони азиз, мисли ҳарвақта дар навори имрӯза якчанд мошинҳоеро пешкашатон мегардонем ва боварӣ дорем ки мошинҳо ба шумо маъқул мешаванд. дӯстони азиз, аз шумо амқа хоҳиш ки меҳнати моро қадрдонӣ намуда яктаи лайка бизанед ва шахсоне ки меҳмон ҳастен бародаро подписатсия кунед ва зангулаи канала фиседа монед. вақте шумо зангулаи канала фиседа мемонед, подписатсия мекунед, зангулаи канала фиседа мемонед, ҳар рӯза ами наворои мо сообщениё шумода меояд ки канали мошинҳои фурӯшӣ навори нав партофт. яъне ки шумо дига кофта наместен ки мақсад кай мошин мепартоянд. сообщенияш худаш автоматически шумода мерава. хоб дӯстои азиз, лайкҳоро мезанем, навора тамошо мекунем. якум мошин Opel Vectra A, солиш 1995, мотор 1.8, сӯзишвориш бензин газа, передача коробка механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. нарша 25 000 сӯми тоҷикӣ мегӯяд ки ба рубли имрӯза 168 000 рубл мешавад. дӯстои азиз, номерои соҳиби мошина дар рӯи навор мондагем. касида ки Vectra дар корай, марҳамат занг бизана. бо айноми канали мо гап зана, арзонаш мекуна. дуюм мошин Mercedes Benz ёфтем бародаро, солиш 1995, мотор 1.8, сӯзишвориш бензин газа, передача коробка механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 42 000 сӯми тоҷикӣ мегӯяд ки ба рубли имрӯза 283 000 рубл мешавад. номерои соҳиби мошина дар рӯи навор мондем. каси харидорай, марҳамат занг бизана. мошини дигар Toyota Corolla 1, солиш 2006, мотор 1.5, сӯзишвориш бензин газа, передача коробка механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 60 000 сӯми тоҷикӣ мегӯяд ки ба рубли имрӯза 405 000 рубл мешавад. бародаро соҳиби мошин қайд кардае ки занг бизанен, харидори конкрет набоша, мақсад арзонам мешавад. хоб, кадомида ки Corolla дар кора, марҳамат занг бизанен, номерои соҳиби мошина дар рӯи навор мондагем. дӯстои азиз, лайка бизанен, ами лайкҳоро бизанен, подписатсия кунен бародарои ҷон. бе лайк, бе подписатсия тамошо намекунем, хоҳиш мекунам. хоб, Toyota Corolla ёфтем Sky бародаро, солиш 2013, мотори 1.8, сӯзишвориш бензин газа, передача коробкаш автоматай. мошин дар ҳолати хуби хуб қарор дорад мегӯяд соҳиби мошин. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 110 000 сӯми тоҷикӣ мегӯяд ки ба рубли имрӯза 743 000 рубл мешавад. хоб, дӯстои азиз, соҳиби мошин қайд кардагия ки мошин ягон камбудӣ надорад. ба тамоми санадчаи мақсад кожни сиёҳай, ами салон сиёҳай, хулоса диско пластик краска бесарапина, ягон камбудӣ надорад. мошин ягон камбудӣ надорад. мақсад арзон намешавад дига. ами охирон нархиш 110 000 аст бачаҳо, 110 000. хоҳиш мекунам беҳуда занг назананд гуфта. хоб, ВАЗ 2107 ёфтем, солиш 2003, мотор 1.6, сӯзишвориш бензин газ, передача коробка механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 7000 сӯми тоҷикӣ мегӯяд ки ба рубли имрӯза 47 000 рубл мешавад. хоб, номерои соҳиби мошина дар рӯи навор мондагем. каси харидора, марҳамат занг бизанад. мошини дигар Corolla 1 ёфтем бародаро, солиш 2007, мотор 1.5, сӯзишвориш бензин, передача коробкаш автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 80 000 сӯми тоҷикӣ мегӯяд ки ба рубли имрӯза 540 000 рубл мешавад. номерои соҳиби мошин дар рӯи навор ҳаст. каси харидора, марҳамат занг бизана. мошини дигар Daewoo Lacetti ёфтем, солиш 2004, мотор 1.6, сӯзишвориш бензин газа, передача коробка механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нарша 35 000 сӯми тоҷикӣ мегӯяд ки ба рубли имрӯза 236 000 рубл мешавад. номерои соҳиби мошин дар рӯи навор мондагиай, марҳамат занг бизанед. дар зери комментария бародарои азиз бисёртар менавистем ки Corolla 1
ё ки ласети ҳамтар чизо бимонанд, ина марҳамат касb кида ки ласети дар кора марҳамат кида занг бизана. хуб дӯстои азиз, фаромӯш намекунем лайкҳоро подписатсияро ҳатман мемонем бародарои ҷон. Касоне ки меҳмон ҳастем подписатсия кунед, зангулаи канала фиседа монед, давом метем навора. Opel Zafira ёфтем дӯстои азиз, солиш 2003, мотор ДВД, сӯзишвориш бензин, газ, передача, коробка механик. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. Нарша 65000 сӯми тоҷикӣ мегӯяд ки ба рубли имрӯза 439000 рубл мешавад. соҳиби мошин қайд кардаи ки мошин краска талаб нест, салон тоза, ҳама қоидавиай. 4 диска балони плистиш дорад, лабаҳои кабуча, ҳама мақсад ки қоидавиай. Фақат мошина мешини ҳай мекунӣ дӯстои азиз. номеро соҳиби мошина дар рӯи навор мондагием. марҳамат кадом ида ки Opel Zafira мепурсидем бародаро. ина Opel Zafira мақсад состоянишам беҳад хубай. соҳиби мошин қайд кардаи ки занг бизананд, мақсад бо муомила дора. мақсад харидори аниқ занг бизанад муомила дора. мошини дигар Daewoo Lacetti, солиш 2004, мотор 1.8, сӯзишвориш бензин, газ, передача, коробка механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. соҳиби мошин қайд кардагие ки мошинча находвай, 4 дар электропакет. хоб дӯстои азиз, монитор ҳама 100%. мошинча краска талаб нестай. хоб маълумоти бештара шумо метавонед аз соҳибаш бо дастрас кунед. айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳри Бухтар. нарша 32000 сӯми тоҷикӣ мегӯяд ки ба рубли имрӯза 216000 рубл мешавад. номеро соҳиби мошин дар рӯи навор ҳаст. каси харидори конкретнай занг бизана, гуфтае бо муомила дора. мегзарем ба мошини дигар. Camry 6 ёфтем бародарои азиз, солиш 2019, мотор D5, сӯзишвориш бензини холӣ, передача, коробкаш автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Нав. нарша 300000 сӯми тоҷикӣ мегӯяд ки ба рубли имрӯза 2,27000 рубл мешавад. номеро соҳиби мошина дар рӯи навор мондагием. марҳамат кадом ида ки Camry 6 дар корай занг бизанад. соҳиби мошин қайд кардагие ки мошин ҳамаи комплектатсияш кор мекунад, ягон камбудӣ надора. алишам мешава, алиш фақат ба хона мешава бародарои азиз, дар шаҳри Душанбе бошад. мошин растамошка кардагӣ нестад, нархи навод тоғрӣ бигира, растамошка кардан медодай. мошини дигар Chevrolet Lacetti, солиш 2007, мотор 1.6, сӯзишвориш бензин, газ, передача, коробка механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. нарша 27000 сӯми тоҷикӣ мегӯяд ки ба рубли имрӯза 182000 рубл мешавад. номеро соҳиби мошина мондагием дар рӯи навор. касе дида ки Chevrolet дар кора марҳамат занг бизана. дӯстои азиз, лайкҳоро бизанед, лайкҳоро нами ҳозир бизанем, подписатсия кунед ва зангулаи канала фиседа монед ки мисли ҳар вақта инами хелнаворои моро шумо тамошо карда битонед. дӯстои гиромӣ, боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед.